Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Духтаро, имрӯза влогам ма аз саҳари баъд сар кардам, баъди намози бомдод. Иҷа мода барф борид, бо кам-кам барф борид истай духтаро. Ҳозир бошам, аз субҳона тайёр мекунам барои кӯдако. Иҷа ширбиринҷ тайёр мекунам. Як рӯз пас, ду рӯз пас барои кӯдако ма ҳатман ё ин ки ширбиринҷ ё ин ки урбирон ҳатман тайёр мекунам, чунки кӯдакои ман нағз мебинанд. Духтаро, ҳозир ман субҳонаро тайёр мекунам. Иҷа ман барои худам кофе тайёр кардистам, чунки бе кофе намешава. Дар кофе беҳад ман омахта шидагиам. Шумо духтаро фикрҳоятонро ҳатман нависен, ки шуморам ҳамихел дар кофе омахта шидагин ё ин ки не. Ҳозир ман субҳона тайёр мекунам, бо ҳамроҳи кӯдако мешинем, мехӯрему, баъд беру мебироем. Духтаро, баъди субҳона кардан мо бо ҳамроҳи кӯдако тайёр шудему, беру мебироем, чунки барф боридистай. Хостум, ки камтар кӯдако дар беру бозӣ кунанд. Рӯзо калта шудаги, агар беру набироӣ тез торик мешавад. Барои ҳамн камтар бозӣ мекунанду баъд хона меоем. Духтаро, бо ман бошед. Мама, что там стоит камера? Смотри, на вас какая-то. Что я сильный? Ага. Сидят, как котик. Амин! А? Амин! А? духтаро, ман як намуд булочка тайёр кардистам. Барои булочкаи мо на шир дар корай, на тухм. 1 стакан орд гирифтам, 1 қошиқча дрожжа, 1 қошиқчаи дига намак ҳамроҳ кардем, 3 қошиқи дига шакар ҳамроҳ мекунем. ҳамаша якҷоя мекунем духтаро. 5 қошиқи дига равған ҳамроҳ мекунем. баъде ки равғана ҳамроҳ ки кардем, ҳамаша якҷоя ки кардем, кам-кам оби шира гарм меандозему зволамона мешӯрем, тайёр мекунем. Зволаи мо мулоимак меояд духтаро. бояд духтаро зволаи мо анамихе биёя. Мемонем ки дар як ҷои гарм ки то расиданша болоша мепӯшонему места. Хамири ма духтаро анамихе расид. ҳозир мегирам ду тақсимаш мекунам. Росташ мекунам, бо камтар мемонам ки дам гира.
хамири ма дам гирифт, анамихе тыныкш кардам, 4 тақсимуш кардам. Ранги чихелики рогалика хамирша тынак мекунем духтаро. Анамихе ма тынак кардам. Барои дарунуш боша 3 та 4 та себи калона пуст кардаму аз тёрка гузарондум. Баъд 2-3 қошиқи дига шакар ҳамроҳ кардам. Шумо метавонед духтаро барои дарунуш чизе ки маъқул бошадуну ҳамура дар дарунуш меандозед. Анамихе меандозам духтаро, гирдош анамихе маҳкам мекунаму мепечонамша ранги рогалик барин. ҳатман духтаро и булучкара тайёр кунед, бениҳоят бамаза меша. боварӣ дорам ки барои шумо маъқул меша. ҳамаша инамихе духтаро ман мепечонам. булочкаҳоро мондем, болоша пӯшондем, камтар дига дам гирифт. Дар тафтон дар ҳарорати 180-200 дараҷа гармӣ 25 минута булочкаҳои мо тайёр шидаанд духтаро. болоша ма тухм нашакидам, ягон чӣ нашакидам. баъде ки тайёр кишид, камтари сироп тайёр мекунем. барои сиропи мо оби ҷӯшомадагиро гирифтам, камтаре дига шакар ҳамроҳ кардам. анамихе духтаро болоҳошона сироп мекунем. бинед ки чӣ хел блестящий мешавад. тухмам нашакен духтаро, мешава бениҳоят бамаза меояд. ман мехостам ки ҳоли ҳамин булочкаҳоро калонтар мекардам, боз ҳам хушрӯтар мешид. агар шумо тайёр карден, ҳатман зуволаҳотонро калонтар бубурен, барои чӣ ки калон биёяд, боз ҳам хушрӯтар мешавад. духтаро бениҳоят бамаза мешавад, мулоим меояд. ҳатман тайёр кунед. фикротонро ҳатман духтаро нависен. лайк монданро фаромӯш накунен. имрӯза влога ба анҷом мерасонам. то видеои оянда. худованд нигаҳбон бошад.